суруд ва клипҳои беҳтарин дар канали Ғарибон TV. Шонамси 2019. То чанде метарси ҳамқа тарсондан мегирам. Паро ҳамиқа гапои нагуфтата кӯлда дилта махидам мегум махидам. Рамазон омада ҳама тайёри рӯзада, тайёрии мо ҳаму корои ҳаррӯзада. Ман оиламам укам бағалам ба ихада худ, оилам бастарекса пиёда да пеши худ. Мо пула ёфтем, мы наёфтем баракати пула. Xbet гирифтем, додем дарахши формула. Ай пушти голи Роналдо, ай пушти голи Месси. Амардам интизори репи навишон МС. Давраи набуд шанс, неки ҳаракат буд, паноҳида таги таксари ручкаву барак буд. Чӣ қадар ҳавас буд, чӣ қадар кӯшиш буд. Шони аввалара давраи ёшиш буд. Ман пешидам меибона ҳай шон бихияй ҷод. Ту пири репи касали репи хида телаҷод. Мухлис безор шидай беҳуда падешка каданаш. Ку репе ки ба гӯш килиш хеса муи паданаш. Участникои шанси дуюми дамашон рост меган. У қадар ваъде кадада наистоди рости гап. Ёки шон сери бад кард бисёр гӯшти лайлишта. Ку шоне ки маҷнунвор месум бироки лайлишта. Ёки баргашт лайлиша тамом пиршид ҳавасаш. Баргашта пушти пардаи сана чӣ гуфта да гӯшиш. Нагуфта ку ма ба қадри ту расидум пушаймонам. Нагуфт ку мара лав таъсир кард репои шонам. Нагуфт ту ҳақ будӣ ма гунаҳгор будам да пешат. Нагуфт ба хабар шидам ай аллови дили рештат. Гуфтак салом алек ина омадам консертат. Гуфта репот салом мегуфтӣ овардам алекат. Гуфт иқа сол баргард гуфтӣ ина баргаштам. Гуфт чӣ гап дорӣ ту гап за гапта шинавам. Гуфт чӣ гапе дорӣ гап за дарем не дарум. А ту ба чӣ дигинг ё хита карди гум. Дуруни дилет ҳойлам гармай бигисам тилишка. Давраи ёшиқита ба ёд биёр қоилишка. Яке ӯ бурора дисша бага гапой ту понтай бага доказат ки даком мошин дидай ҷота. қисса ки подробна ай давраи ёшиқит ай ҳаму давраи тоқа. Дамира неко ширин забон дурозиш нака. бугу ҳама короша бугу муқоиса ки натураву дига ё броша. вақте бигардиш қит кӯдаки буд бугу роста. бугу барои ки ма хидмам кӯдак будам. просто ишқи ма ғайри яқи чоқи ма чагай бариру дигаи чӣ набуд туда некидаи дурун. у қадар оташи калона нигоҳ камаи кӯдаки калоно ба калонишон. бепурса кӯмак медони чӣ қарашка ҷо кади и кӯдак да ҳар хиёнату банди навгирди маву ягуарда. у барои галакси се партофтур вақтишда ҳозир FTGS лиҳ миёра ҳар моҳ пашкаша. шон бету шона бидай и гап дуруға шовай. барои ки шон ба тира не ба мухлисоша шонай. биё кам ба ғал бугу танаки пасаша боза. дига хафа намешам ай гапо рақоса. дига хафа намешам ай ягон гапи ту рақосама. ман маста таги донтам ҷавоби ки телефонма. ба ёд биёр гапома ки дидани ту барои ман як вақто базора буду. чен духтари румолдоз ранги гули бозора буд. ман маста таги донтам ҷавоби ки телефонма. идофуй петире затанам ёви паи пома. идофтер та перед намон ғамат наметума ҷон. идоф телефони ма перед дай исни чӯ.